салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунанд. доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурдан мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран. мо интизори занги шумо. салом тамошобинони канали TOQI TV. ба наздикӣ дар канали Land AVLOD видео буромад. дар ин видео боша Land гапера гуфт ки шумораи зиёди мухлисони хези AVLOD ё ин ки мухлисони репи тоҷик интизор набуданд. Land ай хези AVLOD буромад. аз имрӯз иборатан номуна ай сафи AVLOD яъне хат мезанем ва дар саҳифаи Instagram ба фикрем ки номуна алиш мекунем. як бори дигар азор раҳмат барои бачакҳои AVLOD барои дастгирӣ карданшон. мавзӯи мо боша барои чи Land ай хезе буромад. ҳамаша дар ин барнома мефаҳмем. мерем якчанд сол ақиб хтона не фақат фикромон. соли 2015-16 айтин ва хези AVLOD байни ҳам меҷангиданд. ба мыш не ба трекошон. شما سگن ما سر به سر نمیشیم قطیتون بطلوی دا پیتوخو سودی هم نستیم دا میدون ای تیم ای دیگر گروه ای دیگر استودیا با هم قفر داره که ریپی با معنی میبروره چی اندگراندش چی لیریکاش با همی گفت ما با بواری گفتم میتونم که ما با معنی میبروریم ما غیری برای کی ما نتنها برای کلجمونی مخلیص میبروریم برای خلوص میبروریم با غیر ای ما چه خیلی گفتیم ای تیم چی فرق داره دیگر رو که ҳарма дар рӯи статус нест, ай рӯи синни сола, ай рӯи пастуката. байни ду гурӯҳ якчанд батл шида буд ва ҳамин хел оҳиста батл машҳур шидан гирифт. Райдер ва Стёпа нафарое буданд ки ҳамон вақти замонда гурӯҳҳои худшона барои боз ҳам машҳуртар шидан ёрдами зиёд карда буданд. хези AVLOD гурӯҳе буд ки ҳамон вақт бениҳоят активни буд ва қариб дар ҳама чорабиниҳое ки аз тарафи рептиҷие ташкил карда мешид фаъолона иштирок мекард. охири соли 2016 буд ки ландмастер ба гурӯҳи хези AVLOD ворид шуд. ворид шудани Land ба хези AVLOD ҳам ба фоидаи Land буд ва ҳам ба фоидаи хезе. баъди якчанд вақт трекҳои ба қуввати Land аз састави хези AVLOD буромадана сар кард ва ҳамин хел таланти батлша қати Алик, Бахик ва нави KMC нишон дод. бо сабабҳои гуногун батл бо Стёпа нашид ва танҳо видеоша ҳам Стёпа ва ҳам Land дар каналҳои худшон бироварданд. ҳамин хел оҳиста оташи батли Стёпа ва Land хомӯш шидан гирифт ва овозаи реванши Land навик сар шид. ин реванш мисли кинои туркӣ шуд. дар ин байн Стёпа визов дод ва дар комментҳо бисёр хоҳиш карданд ки Land визова қабул кунаву реванши Стёпа ва Land шава. хулас ин реванш нашид ва бо нави KMC дар клуби Pride реванш баргузор гашт. озод гуфта мешавад ки дар соли 2019 гапу чапи батл дар гирди Land то мехӯрд. барон бо гурӯҳи AVLOD Media дар соли 2019 ютуби тоҷикиро пачах карданд. лек хези AVLOD боша оҳиста хомӯш шидан мегирифт. шояд барон фикри хаёлша дар AVLOD Media кард ва дар хезе кам аҳамият дод ва ай ҳамин сабаб бачаҳои хези AVLOD пешравишона кам кардан гирифтанд. дар ин байн коре шуд ки бисёриҳо ажидат надоштанд. шон инси дар барон диз зад. ҳатто номи Абдурозиқа дар ин трекаш гирифт. андер намераса да гӯшама репери ошиқай ҳози кароли репи ҳак Абдурозиқай боз Land треки хайпхоҳша клип карда пешкаши мухлисо кард ки дар комментарияҳо бисёри одамо гуфтанд ки трек бист да ҳама буд ва барон боша дар ин байн хушай. дар хези AVLOD единствени одаме ки баромад мекард Land буд. дигар одамои AVLOD пешравишон камтар буд ва шояд ҳамин сабаб шуд ки Land ай хези AVLOD биромад. баъди биромадан Land нави KMC-ро ба барномаи худаш даъват кард, барномаи хотира, ва бо ҳамроҳии нави KMC барномаро гузаронданд ва гуфти худаш Land аму тваре ки қадами дӯстиро аввалин шида мемонад. дар инстаграми ҷазир як постеро дидем ки дар ӯ трек баъзе суханҳое ҳастанд ки намёб дар треки инстаграми баронай. Шоу мара бурда каузаш да шумор мара хурда бурда намакандагӣ майра дандагӣ асалта гандаӣ ту гандаӣ духтада мерсай дуди айкасда байнира уместа ранги уместа ҷазир раста мануниай ҳами тестай безда места ки якас шида ғамзада да осмонтай вай да замин малахайма уя розиқай. хулас репи тоҷикӣ дар 2020 чизҳоеро нишон додааст ки мо бисёриҳо ажидат намекардем. дар ин байн Эмфавик ай гурӯҳи сектор 1 биромад ва якҷоя бо ҳамроҳии Land 29 феврал дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепаи Пешина консерт доранд. ҳамаи шуморо ба консерти Land Favik рӯзи 29 дар кохи лоутии шаҳри Бохтар даъват мекунем. зиндаву саломат бошед. лайк монда ба канали мо обуна шавед то барномаи оянда. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медонем регистратсия мекунем. бонус
تا 1400 روبل. این برای ما را پیشروی میشود از شما دستگیری. زنده باشین.